имрӯз тақрибан соати 14:30 дар чорроҳаи казинои сайчо автобуси мусофирбар ба ду мошин, як таксӣ ва як мошини тамғаи Toyota Camry бархӯрд. тибқи иттилои шоҳидон дар ин вақт ронандаи таксӣ бо амри тақдир дар даруни мошин набудааст. хушбахтона касе нафавтидааст, аммо аз шумораи шахсони ҷароҳатбардошта маълумоти муфассале нест. Vakti ha amaç mı?